Салом алейкум, бародарони азиз. Ина хоҷагии деҳқонии мо, замини президентии хоҷагии деҳқонӣ не. Манам бо шумо Сулаймонҷон ТВ, Сулаймон ТВ. Марҳамат, ина клубнико шидан, пухта расидан. Чихе ки дар наворои пешина дар канали Ҷомиҷон ТВ навор карда нишон дода будем, дар таи клёнка буданд. Рози Худоро шукр, ҳосил фараймонай. Ина касоне ки хоҳишманди клубник бошанд, мо метавонем ки вайҳоро бо клубник таъмин намоем. Номерои мо 934 26 05 76. Марҳамат, занг занед, заказ кунед. Бори шуморо мо дар тайёр мекунем, меоем ё ки аз пеш меоед, мебинем, бас савдо мешавад. Марҳамат, ина деҳқоно кор кардестиянд. Бобои Абу ҳосил хеле фараймон аст. Марҳамат, хайна гар зиндагист, мега, дида ба дидор мерасад. Дар мулки ғариб будем, қариб 2 сол ай омадем. Сабабҳои ҳам бемориҳо раҳо баста шида буданд. Инаира Сулаймон мегӯянд, Сулаймон анами сами роҳбари канал, анами админ канал. Лайка фаромӯш накунед, бугӯ. Лайка калика, лайка фаромӯш накунед, бача. Дастгирии шумо пешравии мост. Накун, бугӯ.